ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Саудо ТВ. Имрӯз 24 май 2026 сол 9 та хона аз дохили Душанбе. баъзе хонаҳоро мақсад равон кардесам, баъзеашон талаб кардесам омада аз пешнавор кесем. хитон шоҳиден тамошо кесем бача азиз. мақсад ки хонаҳоро бо ду вариант рекламагузорӣ мекунем. варианти якум равон мекунем суроташа видеоша. дуюм вариант аз пеш омада қонуну қоидааш хати видеонавор када ба зудӣ савдо када метавем. И вазифаи мо бачо. рақамҳоро мегзорам, барои қабули реклама муроҷиат ка метавонем. ирӯз 9 та хона одамое ки аз Душанбе хонахар ҳастен ё ки нафаре ки хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои Душанберо дорен, хулоса навор барои шуморо дӯстон. агар имкон боша ҳамин дасту тарафи даст чап барав, агар ҳамин лайкҳои поёна нигоҳ кунед, тарафи даст чап мондагай лайкҳоро бимонед, дар канал подписатсия кунед. наворама шурӯъ мекунам. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳамин Акаро навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунед. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бигӯм, ҳаракат мекунанд ки ҳамин 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунед, фақат аз номи Саудо ТВ Акада муроҷиат кунед бача азиз. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадометон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудага бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ равонкардагӣ. ҳамин хонаро роҳӣ карданд дӯстони азиз. ин хона дар киҷоай? дар Душанбе, дар ноҳияи Сино, пушти ресторани Шаҳрёрда қарор дорад. яъне ки Қазоқон 2 духонага 56 квадрат, 1 сотиқ замин дорад дӯстон. дар умум 1 сотиқ замин, 2 дорхона, яъне ки хонаҳо ҳардаш дар умум аз соати 56 квадрата ташкил метавад бача азиз. 1 сотиқ замин қатӣ. дар масъалаи нарх боша 500 000 сом бо муомила дорад. ина кадометон да лозимаи рақамҳои 53 да метавонед муроҷиат бикунед. наздикишда мактаб, садик, мағоза, аптека, банлиса, маршрутка ҳама тараф ҳастай. мега ки ҷомон ҷои ободай. ма ҳисобе ки камбудии зиндагӣ дорам, оилавӣ дорам. ба ҳамин хотир савдош кесам, арзонтар мондам ки корм ҳал шавад. 500 000, 1 сотиқ замин, 2 хона, 56 квадрат, ноҳияи Сино, пушти ресторани Шаҳрёр, Қазоқон 2. занг занед, аз номи канали Саудо ТВ хонаро бихаред. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. 485 000 сомон, 3 дархона, 3 сотиқ замин, дар шаҳри Душанбе. хона монтаж кардагӣ, шкатур кардагӣ тайёр, тиреза часпондагӣ, дар часпондагӣ бача азиз. замини 3 сотиқаи 485 000 канечкаи 15 болои 3 сотиқаҳода қарор дорад дӯстон. ина дӯстон маромад рақамҳои 11-13 да агар ки хона маъқул шуда боша занг базанед аз номи канали Саудо ТВ хонаро харидорӣ кунем бачаҳо.
видео чӣ хелай, нарх навод чӣ хелай дӯстон. хонаҳо арзонанд, қиматанд. шумо фикротона баён кунен, мо ба назар мегирем. оиди хона занг зад пурсоншен. дӯстон мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира ҳастае ки дар доми Мастерок дар этажи ҳафтум, масоҳати 47 квадрат дар Зарафшон дар Зарнисор қарор дорад. 395,000 сомон арзиш. территория поликлиникаи яъне ки Ӯзбекистони Америка. поликлиникаи 14. хоб ба ин тараф таксиҳои Ҳисору Регара шаҳри Нав. хулоса тарафҳои Зарафшон, Зарнисор дӯстон ин тарафон мақсад ки ҷои ободай централни точка дар доми Мастерок Бексабур қарор дорад. занг зан масъякирам бигиренаш. рақамҳои 0101. дӯстон мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар этажи сеюм. масоҳата бинен 25 метри квадратӣ. дохил ба ноҳияи Сино. нигоҳ мекунад Душанбера. 390,000 сомон арзиш. рақамҳои 8001 занг занед. дӯстои азиз, квадраташ майда будай, беҳадди бад майда. як хона 25 квадратный метр ҳақиқат Душанбе дохил мешавад. 390,000 бачаҳо, ин суми кам нест бачаҳо азиз. бисёри апашко бовар кунед, агар худо дурӯғ накуна, баъзеш менависа, баъзеш занг мезана, баъзеш мисол ҳамин комментария мекуна ки 4 солаи 5 солаи мо ҳеҷ не ки як хонача бигирем. ҳамин нарх навои хонаҳотона ҷонтон нагардем. вақте ки равон мекунен мисол я нархҳои монем ки арзанда ба нарх бошаво, ҳамин хонатон савдо шава. баъд дуюм бор сеюм бор ҳоҷат ба реклама кардан нашавад. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои меҳрубон, 50 метри квадратӣ дар этажи якум, духонага квартира дар ноҳияи Сино дар Душанбе. ина нигоҳ кунед, хона кадом ҳолат, кадом состояние қарор дорад. ремонт кардагӣ, абой кардагӣ, хоб қолин, палас, потолок, ина қисми душ, қисми хонаҳо, тирезаҳо. хулоса 455,000 сомон арзиш. боз муомила дорад. ҳоҷатхонааш отдельный, баняш отдельный, кухни кардаги кухни тиреза дорад. азиз, ҳам баъзе кухниҳоро мерем видео мекунем, мақсад хонора кухнишон тезан дорад. мисол баъзе хонаҳо ҳастае ки проектошон хушрокай. вақте ки хона кардем бачаҳо проектша хушу кунем ки агар ма буда ягон вақт савдо кардани бошинам, савдокунӣ осонтар шавад. дӯстон, оиди хона занг занед. 455 бо муомила дорад. ва дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи наздиҳавлигии фурӯшӣ. дӯстои меҳрубон, дар Испечак 1 хонаи наздиҳавлигӣ дорем ки дар умум 2 сотиқ замина ташкил метиҳад, қариб 2 сотиқ да, 4 комнатага дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе дар Испечаки 1. 690,000 сомон арзиш. рақамҳои 47-74 метавонед маълумоти боқимондаашо занг зад бигирем. бачаҳо азиз, тамошо кунед, ина хона ҳамин ҳолат ремонт кардаги тайёракай. ҳай сум дар кор. 690 бо муомила дорад. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин хонаи наздиҳавлигии фурӯшӣ.
хонаи назди ҳавлигиро бинен. ҳавли пони бручатка чиндагӣ, яъне кафел мегӯянд, чӣ мегӯянд? 4 сотиқ замин дора, 4 дар хона дора. Дар чортутай политехникум, 4 участка, колхози коммунизм, дохил ба шаҳри Душанбе. 670 000 сомон арзиш. Саде ки накунен хонаҳои Душанбе дӯстон қиммата ёхи. ҳай центральни точка ҳама ҳамин тарафа нигоҳ мекунад. талабот ки боша нарх наву қиммат мешавад. 670 000 сомон арзиш. боз муомиладора занг занед. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳаст ки дар ҳамин домай дукомнатага квартира дар этажи дуюм шай, масоҳати 60 квадрат, ноҳияи Сино, гланзной больница, беморхонаи чашм, дохил ба шаҳри Душанбе. 560 000 сомон арзиш дӯстон азиза, бо муомила дора. баня, ҳоҷатхона адденӣ, кухня адденӣ, 2 хонаи хушрук кардаи калидори фасон, хонаҳо яъне ки ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кардагӣ. 560 боз савдо дора, занг занед. ҳами наворда лайкҳоро намондем ба фикр мея бинем бачаҳои азиз. нисбати лайк 80% бетарафем. ҳами савдотиро медонем ки я бача ҳаст ки доимо дар хизмати мардум иншоалло. хулоса дӯстон ҳаракат кунен дастгирӣ шава, агар бо хонаҳои арзон мешавад. куя лайкҳоро бимонен. шумо бижинбен худохоҳ мон як камторик меҷимем бачаҳои азиз. дӯстон мегзарем ба нӯҳумин хонаи назди ҳавлигӣ ахиронмон. видео тамом мешавад. чизе ҳаст мегим. хонаи назди ҳавлигӣ 3 комната, 3 сотиқ замин дар ноҳияи Шоҳмансур Душанбе дохил мешавад. 485 000 сомон бо муомила дора. канечкаи 15 болои 3 сотиқаҳо мега. дӯстои азиз, бениҳоят варианти хубай ина маромад занг зад пурсонҷамш.